ҳашта шумораи корхонаи мо ҳамин хел ба қайд гирифтагием ки ба мушкил ситумад. Рӯи масъулияти маҳдуди шарифи 2013 дорем. Иам мо фаъолияти воридот кати ҳуҷҷат када хатшон ҳамин хел вай када ба қайд гирифтагиам дар назди нозирот. Хуб 2,383,520 сум қарз дорад ки давоми 3-4 сол шид на ягон намуди фаъолият дорад, на ягон намуди ҳисобот аст, на ҳамин одаморо мо пайдо карда метавонем дуюм маротиба тирма шидазид. Хуб ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди муҳиддин хуб 4,893,833 сум бози бақияи қарзи андоз, яъне одам дар нозироти мо тааллуқ дорад. хадиш 8 сол ҳалномаи судкати маҳкам шидагиаст. Анаи на ворис дора ки бақияи қарза ӯ пардохт кунад, ҳеҷ кана дора дигар ки як на корхона дора ки таҳти ҳабс гирем, ҳеҷи нест. Керо бараш? Хуб Муҳиддинов Шароф бошад, ҳамин хеле парванда шудем, оҷа пурра ҳама чӯш ҳастам. Хуб ма ҷадидме ҷамъияти идораи масъулияти маҳдуди деҳот сохтамон дорем. Хуб 3,11,836 сум. И одамам ваяй. И одамам дар тирмаи ҳозир ҳамин саъато иам ҳамин хел ҳамин намуди фаъолиятанд. И мардуми шаҳрвандои ноҳияи айнӣ, яъне омада ҷуда хатшона ҳамин хел ба қайд гирифта, барои фиреб найранг хатшона ба қайд гирифта корхона ташкил карда, мисол мақсади фаъолияти сӯйкӯриам надоштагиани ё ҳамин ко пулои налога хӯрда ҳамин ҷиноят содир шидагиа маҳкам шидагиа. умуман имконияти баргардонидани ҳамин қарзои мушкилситон ҳаст? фикри шахси ман нест, барои ки ҳамин шахсое ҳастанд ки ба кадом роҳ восита худшонро дар ҳамин ҷамъият дар ҳамин ҷо ҷо кардана ҳамин намуди фаъолията ё доштагӣ нестанд. ё ҳар расман и андоза аз ҳисоби гумрук маълумотош мода пайдо шидаву андоза ҳамин хел ҳисоб шидагиаст. ҳамаи андоза ба ҳисоби кӯрои назорати, аз ҳисоби санҷишҳои андоз, хуб санҷишҳои байни мувофиқати коррупсиякати иёро бароварда ошкор карда маҳкам шод кардагиам. Ман ҳамин хел шидагиам. Барои ҳамин қарзоро мушкилситон бурдагиам.